ин хел панҷхонагаи зебову замонавиро дар доми советӣ шумо ҳоло дида набудед. Дар автовокзал ҷойгир мебошад. дуюм ошёна бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Минтақаи беҳтарин. Ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар автовокзал ҷойгир мебошад. дар ин ҷо пайкар, правсоюз, KFC ва аз ин тараф худи автовокзал. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ, ман ҳамин тирезаҳои хона ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. якуму дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум, панҷум ҳуҷра ва дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва балкон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки панҷхонагаҳои советӣ проектошон ҳамин гуна мебошад, яъне байни якуму дуюм ҳуҷра перегородка нест, лекин дар ҳуҷҷат 5 хонага мебошад. масоҳати умумии хона бо ҳисоби балкон 94 метри квадратӣ мебошад. дар ошёнаи беҳтарин дар дуюм ошёна ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. албатта ки бо барқ, об, отопления таъмин аст. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медроеду зиндагӣ мекунед. тирезаҳои хона аз ҳар ду тарафи бино мебошад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. автовокзал, правсоюз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. нархи хона бошад 1,320,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. дар ин хона алоҳида оби нӯшокиам кардагианд. дӯстони азиз, аз тирезаҳои балкон тарафи бозорро дида мешавад. хулас минтақаи беҳтарин аст. дӯстони азиз, аз ин минтақа хонаҳои фурӯшӣ хело ҳам кам мебошад. барои ҳамин фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инги телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.